Ассалому алайкум ба кулли ҳамватанони азиз. Ассалому алайкум ба кулли подписчикони канали Арзон TG. Бародарони азиз, умедвор ҳастам сиҳату саломат ҳастед. хуб, мисли ҳамеша бо шумо ҳастем ва бо шумо мемонем. дӯстои азиз, боз як навор омода намудем. Чӣ гунае ки шумо дар зери комментария қайд карда буден, ҳаракат кардем ки аз рӯи гуфтаҳои шумо мошинҳоро ба навор бигирем ва пешкаши шумо бигардонем. фақат аз шумо ҳамин қадр дастгирӣ, бародарои азиз, яктаи лайка бизанен. шахсоне ки дар канал меҳмон ҳастем, подписатсия кунен ва зангулаи канала фиседа монед. бародарои азиз, ватсап мо дар рӯи навор ҳаст. ягон чизи фурӯшии хона, мошин, замин дошта бошед, ватсапи мо дар роиш кунед, мо рекламаш мекунем. рафтем. Opel Astra G ёфтем, бародарои азиз, дар кузуфи караван. соли 1998. мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, передача коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. нарша 52,000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли инамирӯза, бародаро, ба рубли инамирӯза 356,000 рубл мешавад. марамат занг. мошини дигар Opel Astra G дар кузуфи караван, соли 2003, мотор 1.6, сӯзишвориш бензини холия, бародаро, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 60,000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 410,000 рубл мешавад. хуб, дӯстои азиз, номрои соҳиби мошина дар рӯи навор мондагиам. марҳамат, каси харидорай, марҳамат, занг бизанед, дӯстои азиз. хуб, мегзарем ба мошини дигар. бо як Opel Astra G ёфтем дар кузуфи караван. соли 1999, мотори 1.6, сӯзишвориш бензини холӣ, передача коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хоруғ. нарша 55,000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 376,000 рубл мешавад. номрои соҳиби мошина дар рӯи навор мондагием. каси харидори конкретнай, марҳамат, занг бизана. дӯстои азиз, ба хотире ки шумо дар зери комментария бештар менависед ки Astra G караван ба навор шава, ба ҳамон хотир мо якчанд Astra G-ҳоро ба навор гирифтагӣ бидем. тамошо кунед, дӯстои азиз, аловат бар ин. бигзарем ба мошини дигар. Opel Astra G ёфтем, соли 2004, мотори 1.6, сӯзишвориш бензини холӣ, передача коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 63,000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 431,000 рубл мешавад. хуб, мошинча нахадуай, бародаро, 4 диска балони заводской, балонои нав, наручка краска без царапин, салон тоза химическа каги, дар рӯи пеш электропакет, коробкаш хай автоматай. ба тамоми санадчаи мошинча, бародарои азиз, харидори конкрет набошафтай, марҳамат, занг бизана. номрои соҳиби мошина дар рӯи навор мондагиам. каси харидорай, марҳамат, занг бизана. Mercedes ёфтем, Mercedes Benz, соли 1997, мотор 2, дӯстои азиз, сӯзишвориш бензин газа, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 40,000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 273,000 рубл мешавад. хуб, дӯстои азиз, номрои соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст. харидорои конкретна, марҳамат, занг бизанед. дӯстои азиз, лайка бизанед, намиҳози лайка бизанед, ятаи подписатсия кунед, зангулаи канала фиседа монед. рафтем. Daewoo Nex ёфтем, соли 1996, мотор 1.8, сӯзишвориш бензин газ, передача коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 40,000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 273,000 рубл мешавад. хуб, номрои соҳиби мошина дар рӯи навор мондагием. марҳамат, занг бизанед. мегзарем ба мошини дигар. Opel Zafira, соли 1999, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша
60000 суми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 410000 рубл мешавад. خب دوستای عزیز Opel Astra F در کوزوفی хетчбек سالش 1996 мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газе передача коробкаш механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир нархша 35000 суми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 239000 рубл мешавад. номерои соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст. марҳамат занг бизанед. соҳиби мошин қайд кардагияд ки мошинча камбудӣ надорад. краска наручка бесарапин қоидавияи ҳамаш ба тамоми санъаташ газ бензин ҳама кор мекунад 100%. каси харидора марҳамат занг бизанед. خب مرسدس بنز یافتیم سالش 1998 سچکار برادرها موتورش 10 سوزشوارش بنزین گاز передача коробкаш механик ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. دوستان عزیز دیسکوی 211 наручка краска бесарапин ماشین состояниеш гарани бадай айдас натен мошинчара занг бизанен сари вақт айни ҳол қарорда дар шаҳри душанбе нархша 75000 суми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 513000 рубл мешавад. номерои соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст. маълумоти бештара бо ай соҳиби мошин метавонед дастрас кунед. мошини дигар Opel Astra H ёфтем. ашкай бародаро солиш 2007 мотори 1.9 дизелия бародаро передача коробкаш механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанд нархша 57000 суми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 390000 рубл мешавад. номерои соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст. марҳамат занг бизанед. мегзарем ба мошини дигар Verso ёфтем солиш 2007 мотор D дизелай бародаро передача коробкаш механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанд нархша 70000 тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 479000 рубл мешавад. мошинча нахадуай бародаро хеле состояни вагони бадай гарани бача тозаи. خب دوستان عزیز شما میتونید که زنگ بزنید نمره صاحب باشد در روی نوار موندگیم زنگ بزنید با معلومات بیشتر از صاحبش بگیرین. خب دوستان عزیز نوار دوام میتیم ماشین دیگر کاروان یافتیم برادرو کاروان یافتیم سالش 96 موتور 1.6 سوزشوارش بنزین گاز передача коробка механик ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد айни ҳол قرار دارد در شهر وحدت нархша 29000 суми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 198000 рубл мешавад. мошин дигар Mercedes Benz солиш 1998 мотор D дизелай бародаро передача коробка механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанд нархша 66000 суми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 452000 рубл мешавад. номерои соҳиби мошина дар рӯи навор мондем. марҳамат занг бизанед. хоб дӯсто бародарое ки мемонед хоҳиш мекунам подписатсия кунед зангулаи канала фисед амонен инами хеле ҳар рӯз ки мо навор мепартоем вақти шумо подписатсия карден дӯстои азиз наворои мо автоматически шумо дар худаш сообщение нишон меяд ки ҳамин арзонтиҷии навори нав партофт. хоб мегзарем ба мошини дигар Daewoo Matiz ёфтем солиш 2006 мотор 1.1 сӯзишвориш бензини холӣ передача коробка механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳраки Турсунзода регар мегам бародаро нархша 45000 суми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 304000 рубл мешавад. номерои соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст. марҳамат занг бизанед. дӯстои азиз навори мо дар инҷо ба охир мераса. кадоме ки лайкош нозада лайкоро бизана подписатсия куна зангулаи канала фисед амона. хоб то навори оянда сарбаланд хонавод бошед бародари азиз.